Ассалому алайкум тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навори 11та машинаи нав қабул кардагем ки через имо ва саб роӣ кардан арзона пешкаш мекунем. Бардони азиз, видеонавори моро то охираш тамошо кунем. Бар видеоҳои мо лайк гузорем ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хеле машинҳо дар кора мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. Бардорон, агар шумо ҳамин хеле машини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира ягон чизи дига хоҳед реклама кардан, дар номарои имо ва саб роӣ кунем. Бардони азиз, мо дар видеои оянда реклама мекунем. Курси имрӯза бошад бардон 1000 рупи баробар аст ба 158 сомонию 64 дирам. Ай шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият бошад видеонавори моро дар имото падилса кунед, силкаша ва бошад наворо сар мекунем то охираш тамошо кунед. Ай нархҳои машино бохабар шавем. Якм машини фурӯшӣ. Якм машини фурӯшӣ мо бардони азиз Mercedes Benz C-класс соли барояш 1996 сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Объем мотор 2 литра, коробкаш автомат, сайстани машин беҳтарин. Бардони машин задаги пуштагӣ надорад, балонош 70% ходовой дорад. Дӯстони азиз, дига маълумоти пурраша мегирем. Машин бе ягон камбудия қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 31500 сомона бо савдо мешавад. Кадоми харидор ани қавфага срочна беҳуда занг назанам. Кадомитон харидор бошин, ами рақамошон дар поёни видео машина бинае пеш бинуфтага бо савдо мешавад. Бардони азиз, марҳамат машини арзона ай даст натем. Дӯстони азиз, занг занем ё маълумотша гирем. Мегзарем бар дуюм машини фурӯшӣ. Дуюм машини фурӯшӣ мо бардони азиз Opel Astra F, Opel хатчбек соли барояш 1992 сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Объеми моторш 1.6 литра, коробкаш механикаи. Бардони машин дар ҳолати хуби техника гуфтагаи соҳибуш. Машин ҳуҷҷат дорад, аккумулятори нав дорад, срочна пул дар кора гуфтага ба ҳам хотир мефурӯшем. Хай ҳолати машинам миёна чӣ хел десен. Машин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 10000 сомона. Бардони азиз, нархи ахирша дига ягон капек арзон намешавад гуфтагаи соҳибуш. Кадоми харидори аниқа бе ин машина пеш бинем гуфтагаи соҳибуш. Рақамҳои ака дар поёни видео кадомитон харидорӣ бошед срочна метавонед маълумоти бештарша гирем. Бардони азиз, агар шумо машини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира мехоҳед реклама кунед, дар номарои имо ва саб роӣ кунед. Бардони азиз, мо рекламаш мекунем. Мегзарем ба сеюм машини фурӯшӣ. Сеюм машини фурӯшӣ мо бардони азиз Daewoo Nexia соли барояш 1994 сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Объем моторш 1.5 литра, коробкаш механикаи. Машин дар ҳолати хуби техникаи. соҳиби машин гуфтаги ки машин 2 сол дар хона хоб буд, яъне ки ягон кас набуд ки ҳай кунад. Машин 2 сол дам гирифтага, навоз машина баровардаган. Машин дар ҳолати хуби техникаи гуфтага ба мефурӯшем. Ягон кас нест ки ҳай кунад. Машин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархаш 12200 сомона бо арзона мешавад, савдои хуб дорад. Рақамошон дар рӯи видеои бардони азиз кадомитон ай шаҳри Хуҷанд ҳами хеле нексихар бошед срочна фурӯхта мешавад. Метавонед маълумоти бештарша гирем. Мегзарем ба чорум машини фурӯшӣ. Чорум машини фурӯшӣ бардони азиз ятага Opel Astra F хатчбек соли барояш 1996 сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Объеми моторш 1.6 литра, коробкаш механикаи. Машин дар ҳолати миёна бардони дар ҳолати корияи. Машин кондитсионер дорад, кор мекунад гуфтагаи соҳибуш. ҳуҷҷатош буд чидагия дига амаҷор 100% срочна фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Нархаш 20000 сомона бо савдо мешавад гуфтагаи срочна фурӯхта мешавад. рақамошон дар поёни видео кадомитон хатчбек харидорӣ бошед. варианти хубаи машин арзони бадай слишком машина бо дар ҳолати корӣ будай соҳибуш гуфтагия. марҳамат бардони азиз, метавонед маълумоти бештарша гирен. ай шумо хоҳиш мекунем ки бардон дар ҳамин видеонавори мо якта лайк гузорем ва агар имконият бошад видеои моро дар имотон падилса кунед. раҳмат баротон, барои шумо. Мегзарем ба панҷум машини фурӯшӣ. панҷум машини фурӯшӣ бардони азиз Toyota Mark III бардоне ки хоҳиш карда будам ки ҳамин хел машино мо намеёфта. ина сайстани хубаш дӯстони азиз соли барояшаш 1998 сӯзишвориш бензини холияи. объеми моторш 2 литра, коробкаш автомат, сайстани машин беҳтарин. маълумотша кам партофтаган дӯстони азиз. хай кадомитон харидор бошед дига маълумоти пурраша мегирен. машин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт. нархаш 25000 сомония бо арзона мешавад. муомилаи хубам дорад гуфтагия. беҳуда занг назана кадоми харидори ҳамхали машина биен машина ай пеш бинен ё ки ба телефон вариантатона пешниҳод кунед. дӯстони азиз, рақамошон дар поёни видео метавонед маълумоти бештарша гирем. мегзарем бардорон ба шашум машини фурӯшӣ. шашум машини фурӯшӣ мо бардони азиз Opel Vectra BI Opel Duty соли барояш 1996
судишвориш бензин газ дорад кор мекунад, объем мотораш 1.6 простой камасраф гуфтага соҳибаш, яъне ки экономичный гуфтага расход дорад. Хай намедонам, бо ҳам хеле маълумот партофтагианд. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мошин беҳтарин кор мекунад. саунбуфер, люк ҳамаша дорад, гуфтагаи мошин магнитофон ҳамаш дадаги қоидави бе ягон камбудӣ, балонош биёна хадавой дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. бардори азиз, нархаш 25000 сомония бо арзонам мешавад, бо савдои хубам дорад. гуфтага раднои краскашай хай кадом метавонед харидор бошед, занг зада дигар маълумотша мегиред, ё ки мошина рафтаа пеш мебинед, бо нархи хитона қати соҳибаш маслиҳат мекунем. марҳамат. ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ бардори азиз ҳастад. Москваи 412 бардори азиз, советский мошина айнол тайёр кардагианд, умуман пусидагӣ надорад. бардори азиз, соли бароишуш 1979 судишвориш бензин газ задагӣ кор мекунад. объем моторш 2 литр бардори моторша дигар задагианд, намедонам чӣ мотор задагианд. моторша объеми калон задагианд, мошина кашишаш беҳади бад тези бад кардагианд, пои худ айнол тайёр кардагианд мегӯяд соҳибаш. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техника, диска писка задагианд, светаш хеле оранҷевай, балонош навай, хадавой кардагиай. маълумоти бештарша худтон мегӯяд дӯстони азиз. салон кожини полни. мошин харидор дорад дар шаҳри бохтар, нархаш 20000 сомона бо арзонам мешава гуфтагиай, муомилаам дорад ва варианти алиши ҳам дорад. ягон мошини алиши дошта бошед, варианти худтона пешниҳод кунем дӯстони азиз. нархаш 20000 сомон бо арзонам мекунем гуфтагиай. марҳамат. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ бо бардори азиз, Daewoo Lacetti бардорие ки хоҳиш карда буданд. соли бароишуш 2005 дӯстони азиз, судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи сайстаи мошин беҳтарин дӯстони азиз. мошин яксола ҳуҷҷат кардаги нав, 4 та балои нав, мошина нав краска кардагианд, мошин бе ягон камбудиай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 27000 сомония бо савдои хуб мешава гуфтагаи соҳибуш. кадом метавонед харидор бошед барадорам, мошина рафтаа пеш бинед, бо савдои хуб мешава гуфтагаи. рақамошон дар поёни видео, кадом метавонед агар хариданӣ бошед занг занед, маълумоти бештарша аз соҳибуш гиред. марҳамат. наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ навбатии мо дӯстони азиз, Opel Zafira соли бароишуш 2001 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторш 1.8 литри простой, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мошин 100% тонировка ҳастай, солона ҳуҷҷат дорад, яксола ҳуҷҷати нав кардагиай, 4 та балои нав, аккумулятори нав, мотор 100% кор мекунад, хадавой кардагӣ, ҳамаҷо 100% ланҷирош, ягонҷош варид надорад гуфтагаи соҳибаш. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 47000 сомония бо арзон мешавад, савдои хуб дорад. фақат савдо дар пеши капот гуфтага ба телефон савдо намешавад. ягон маълумот агар лозим бошад гуфтага ба телефон мефаҳмонем, аз савдош итак дар пеши мошин гуфтага соҳиби мошин. рақамошон дар поёни видеои бардори азиз, кадом метавонед харидор бошед, метавонем маълумот бештарша гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ мо бардори дӯстдорони ВАЗ 2107 бисёр хоҳиш карданд ки ҳамеша мошинои ёфта монем ва мо равон карданд. соли бароишуш 1991 бардори азиз, судишвориш бензин газ дорад, не ки фақат газаш кор мекунад, ҷои бензин бакас ба фикри мо вайрон нафтагаи соҳибаш. объем моторш 1.3 литри, коробкаш механикаи мошин камасрафай, мошин дар ҳолати хуби техникаи, балонош 80%, хадавои миёна, хай мошин дар ҳолати миёнае. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе бардори азиз, нархаш 8000 сомона бо савдои хубам мешавад, яъне ки арзонам мекунем. кадоми мошин харай срочно фурӯхта мешавад. рақамошон дар поёни видеои бардори азиз, кадом метавонед харидор бошед, дигар маълумотша гиред. аз шумо хоҳиш мекунем ки бардори азиз, агар имконият бошад видеонавори моро дар имотон падилса кунед. раҳмат барои бардороне ки дастгирӣ мекунанд. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз, ВАЗ 21099 бисёр бардорон хоҳиш карда буданд ки ҳамеша арзоноша ёбем. соли бароишуш бардорон 1998 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторш 1.6 литри, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи, хайбо дигар маълумотша мегиред. хадавой, балонош миёнаи мошин 100% кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, нархаш дӯстон 10000 сомона. мошин дар Регар қарор дорад, бо савдо ҳам мешавад гуфтага 10000 сом бо камтар дигар арзон мекунем, срочно фурӯхта мешавад. рақамошон дар поёни видеои бардори азиз, кадом метавонед агар харидор бошед, метавонед
дигар маълумоти пурраша гирен. Мошинои фурӯшии хутуна барадон дар номераи WhatsApp рӯй кунед. Агар кадомитон WhatsApp дошта бошед, метавонед ки дар номераи имо рӯй кунед. Чӣ мошине ки дар кор бошад дар комментира нависед барадон. Мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкаштон кунем. То видеои оянда дӯстони азиз, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.